Ассалому алейкум дӯстон. Бо корборум сози бахши асади деё мошина уҷа дига. Kia Carnival бародаро азиз 2015. Бачаҳо хуби мошинам яке каре овардаги кадме бихараш ин печати палса дора, лифт двер як шуда мешава, 7 ҷо мошин дарниш фули фул. Бачаҳо азиз агар пробег ша бигем 190, мотор ша бигем ДВД. Недуни чи дизел беҳад барои Москва хуб аст бачаҳои азиз. Бачаҳо се мошинаи каре овардаги ясола дакуми дора, ҳам дар Тоҷикистон, ҳам дар Москва. Кадми граница мебари миёри ё ки Тоҷикистон мебари миёри, одам ба ҳазур дикаси шишта истироҳат карда мерава. Мошина бугу бомбай бада. Ҳалиш дар Тоҷикистон, дар Россия ба ягон мошина мешава, ба ягон номри урусиям намешава, танҳо фурӯхта мешава 1 млн 400 ба хотире ки дар соҳибиш сум дар кор бародар. Ассалому алейкум дӯстон азиз, мошини навбати мо Infiniti сафед 2013. салонаш фули фул дӯстони азиз, лук, кожни салон, камераш 360 градус ба ҳама тарафа ҷавобгӯ аст. масъалаи расходаш бисёр нест бародаро. 5-6 моторш бензин барои бои бачаҳо, ну камбағалон сувори караш метавонанд ба кадом хоти барое ки расходаш камае бародаро, қимат нест мошин. масъалаи пробегша ташвиш наша бародаро. 198 раднояй, крутит караги нестай. 4 та баллони нав все сезони. мошини раисаи нархша моха қимат нестай. 2 млн 900 бо чақчақ меша. паноҳи худо. ассалому алейкум. дар фурӯш имрӯз мошини навбати мо Сечка 2019. фул комплектация бародаро азиз, кожни салон дрон бомба. масъалаи объёмаш боша бачаҳо 1.8 турбо, агар ки айдарни бакш бипарси дизел, яъне ба тоҷикиш саларка мехӯрад. кам расход 665 ам хеле мехӯрад. радной пробег 28000 крутица караги нест. ай Германия барои хунду под заказ омадаги бародаро. нархи мошина бародаро интерес дорӣ. 2 млн 600 бо чақчақ мешавад. масъалаи кракса праскаш агар пурсе ҳамаш радное. у стоп қати биёи бисанҷи бародаро баъд бигирӣ. бо наги мошин ҷазира, мошин бомба просто. ассалому алейкум дӯстони азиз, бо корбори Бобоҷон зури бачи. ширкати Бобоҷон 88 дар хизмати шумо. як бора дар ин барномаи мо се мошин мебинед. Toyota, Mercedes ва Skoda бародаро азиз. ҳар як кадим ора адельна мегум тезак не ки тамошо кунед. мошино падви купа мешаванд, падлизинга мешаванд, кадми бо сумдори наличи. Skoda Rapira 2019, пробегаш 26000. 1 млн 100 агар бо кадмес ки наличи гирифтаниши бо чақчақ мешавад. 1 млн 100 яъне падви куп ҳар моҳаш 50000, 350000 ё ки 360000 бародар азиз чӣ мешава? первоначальни взносаш. Toyota 6 задаги нест, як хазайнай пробег шабиге бародаро азиз чӣ? 200 нархаш қимат нест. 2 млн 500 падви куп ҳар моҳ 125000. кадмет агар наличка гуфтаниш боши 2 млн дар ҷош метия бародаро азиз. дарав дар номакат оформиш. яъне ҳамаш ҳам хеле кадмет наличи дар ҷош мегира оформ мекуна метия. дӯстон азиз боша ин ҳам шоҳи ҷоизаи мо. Mercedes E-класс 2020 пробегаш 190. ба он хотир бародаро дронаш состояниш тенч, фули фул, комплектансияш бомба, абагрес денег ҳар се ё барои шумо. аммо мошин ҳаст чери бо як қиёмат мошин дорем. просто мо сетча кашида оварда тунистем. бачаҳо азиз агар кадме ки бо E-класс савор кана боши моҳонаш 200,000 барои одаме ки кор мекунад бизнес класс ҳеҷ нест. ин фули и Mercedes E-класс бародаро азиз метуне ба дили пар бигире. кадме бо сумдори наличи бихаре борош санҷи баъд бигиред. Toyota сувора ба пеш.
ассалому алайкум дӯстони азиз, ба диққат тамошо кунед. як чизи зур то овардам. Toyota Camry 2 бародари азиз. Моториш 2.4. Нархиш вообще нами нархи калуш. Дурстариш ки арзунак. Бачо тамошо кунед. А як бародари тоҷики хидму рақамош расис киян. 1,100,000 агар нақша пурсе гуфтаи сода иншалло бо савдо мешава. Салоншам бомбача бародаро. Илтимос не ки дигар кунед чихе салон тоза. Ҳама тарафа хуб. бародари азиз, фақат чӣ кор мекунед шумо? Мегирӣ ҳай мекунед. Илтимос пеш аз ҳамо гирифтан усто қати биёе аз нӯи бобоҷон 88 суҳбат кунед. Биге бародар ҳамия бобоҷон дар савдо монда ё бисанҷемаш. Аллоҳ баракатон тия. Toyota Subaru ба пеш. И барои шумо фақат шерои нар рақамо дар рӯи экран. Ба мошин номери тоҷикиам алиш мешава бародаро. Ба диққат тамошо кунед. Ин мошина ки мебинед Kia Optima бародаро. Корейский 2020. Пробегиш 90 чандай по база 90 чанд ҳазор. Бародаро шароитош беҳад бомбаан. 2 миллион чанд сумаш гуфтааст ҳами бародар. Дастурошна зарур аст, бояд бифурӯшаш. Агар ки имконият нашава мошини тоҷикӣ ҳам алиш мекуна, нархш 100 чанд ҳазор боло боша, чанд ҳазор сомонӣ. Бо чӣ кор мекуна иншаалло? Бахай болоиш бо сумития. И салон бибинед, кожни салон. ин 360 градусан камераош то мехӯран кадме ки мошинчара мебине медуне, яъне ки мардуми Kia Optima сура дар назар дорам. ҳама тарафа тенҷа бародаро. Фақат хоҳиш мекунам ки одамое ки шароити харидан дора ҳамаё замзане бачара ғам нате. Ман ин деҳқони сёмкаш карда истодам. Kia Optima бадвойма. Ина. Салом дӯстони азиз, боз ҳам як киячаи тенҷ. Kia Rio 2017 соли випускаш. 266,000 пробег дорад. Рақамҳои спирдин соҳибиш дар рӯи экран. Бачаҳо дар шаҳри Москва, бачаҳое ки киясувори мефаҳмед, автомат, салониш тенҷ, обогрев сидельник, рул, яъне ки шароитош тенҷан. Ҳар нафаре ки киясуваре бародаро барои такси задан, барои дастафка задан ё ки барои худаш лични зиндагиш метавона кияра бераҳмаш гуфтам гапо бигирад, ина занг бизанад. Бачаҳо азиз, ман ҳаракат мекунам мошиноро ай бародарои боварӣ бигирам бо ман. Ина бо рақамоша бигирам. Чӣ мақсад рақамои тенҷ. Кияра илтимос пеш аз харидан ту проверка кунед, бибинед. Чӣ мошине ки ман реклама мекунам бачаҳо ина мехел. Ина салонша бинед бародар чӣ хел. Сидникош ҳамаш тенҷ. Яъне чӣ мошине реклама мекунем, илтимос усто қати биёед бибинед ба бигиред. Агар наге бобоҷон пули пулгу бовар кунед. Албатта бародари раҳмат ки бовар мекунед, аммо чӣ кунед? Мақсад мошина бисанҷе ба бигиред. рақамо дар рӯи экранам 4 ахираш занг бизанед, суҳбат кунед, мошина харидорӣ кунед ба нархи арзон. Бачаҳо, сози тенҷа. Ассалому алайкум. Ина бо як мошинча Шкода чӣ мегӯянд Octavia 2021. Бачаҳо нигаҳ кунед, кадме подвигку мегира ё наличи. Ина ҳам мошинака бибинед. Ина ин мошина эдода шуде 2021 пробегиш чанда? 150 ҳай бародаро. Кадме наличи мегираш. И Шкода Octavia мефаҳмед. 1,300,000 кадме наличи ҳамия мегира. 1,300,000 аз срочна и бародар фурӯхтаниша. А кадме подвигку мегираш 2,500,000, не ки 500,000 600,000 первоначальный взноша меспора. И подлизинга чӣ ҳам хеле хулоса подвигку мешава. И мардако мегиран бо савдо кардаиста. Ба ҳамон хотир бачаҳо наге баҳона нест дига. Па такси тайёр кардаги халос 5 моҳ баъд ай лизинг мебарораш бародаро. ҳами кадме наличи дори биё видео қати сури дамида қати мегирем мошина метемад айдини зиндагӣ меша. Аллоҳ баракатон дия. Бачаҳои TikTok и Instagram мошинчара бераҳмаш срочна. Ассалому алайкум дӯстони азиз. Мошинчаи беҳтарин ва тамоми санъаташ Kia Ceed 2010 460,000 мега, хато накунам мега 470,000 мега. Бо чақчақ мешава бародаро. қарор дорад дар метро Шолковский, яъне ки микрорайон Первомай. Бачаҳо мошин аввал илтимос бихареш, пеш ай харидараш дӯстараш бибинеш, усто биёре, бисанҷе, баъд бигире. Ина ҷаке мебини бародаро дар шидо шикастан курчо кавӣ кардан. Атак мошинчаи тенҷаи ҳозирини салонша нишон метиҳем. Ба круг ҳамаша нишон метиҳем бародаро. Ниқан бародаро дар Первомай қарор доранд. Рақамо дар рӯи экран. Соҳибош қати гап зане, илтимос усто баре. Бачак да срочно сумш дар кора мехоҳад ки мошинчаша фурӯша проблемаи хич ҳал кунад. Ба ҳамон хотир кадме ки мошин доре, мошин мефурӯше бародаро пешакӣ ҳаракат кунед дӯстони азиз ки чӣ кор кунед.
бисанҷи бад бигире ёки бисанҷи бад бифурӯше. Ин багаж мекушем бародаро. Ин багажош калон кадми мақсад бо магазин дора точка почка барои ин бачаҳо бо хубтару темсара кушода салонаш. Метунед салонаш хати мақсад тамоми бортуна бибарем. Ҳозир мегзарем тарафи дирнаш иншаалло бародаро. Бо дирнаш бинед. Бачаҳое ки мақсад амтари мошино доред, то мефаҳме ки ин чӣ хел мошини сахта, яъне хазаистини сахт. Беҳад хуб. Ба ҳам хотир бародаро чикор мекунем? Мошинчаро харидорӣ мекунем. Ҳозир асоса дирни пеша нишон медиҳем. Бо тарафи пеш яъне ки капоту мапотча ҳамаша вуҷуд мекунем. Мебинед чӣ хел мошинча. Инҷа рақамҳо дар рӯи экран хак барои як кас пакас агар дар ягон ҷо мондан дар кор бошад, инҷа мемонем. Ина рақамош 0147 хати. Хуб богиҷоша нишон мето бутим. Дирнша ин зубон нишон мето метим бародаро. Ин салонша бародари азиз. Ина салонаш мешинем бародаро. Хушранг нишон метем. Ина дирни салонаш. Бо ин тараф мерем майда капоча ҳозир нишон метем. Капоча мебардорем мебинем бародаро. Бибинем мошинча тоза ҳай. Баъзе сархил сфеда мега хак хариди баъд одами харинда чикор мекуна? Мошина ҳозир моторам нишон метем. Моторшам тоза ҳай бародаро. Ина дирни моторша бибинем. Масла пасла намехӯра. Мотор дуд намекуна. Хай я мешӯйда, ак мо нашуштем тозаш кунем баъд ба шуморо фурӯшемаш. Ки хок чанга аҳамият. Хуб богиҷоша нишон тобтем. Хайни мотор. Ҳозир аз амалия. Хуб дӯстон ин мотора нишон додем. Ремонтош нав задагиам. Бо чӣ бигӯм? Хулоса ҳама тарафа нишон додам. Ина капота нишон додем. Капота мепӯшем бо айдами дирнаш мешем. Дирна нишон метем. Мошинча барои шумо. Илтимос видеоро паҳн кунед. Раҳмат барои диққататон. Ассалому алайкум дӯстон азиз. Боз ҳам як мошини дигар. Nissan Almera 2016. Пробегиш 200 000, нархи калуш 600 000. Автомат. Чӣ меган? Кожни салон, максимальни комплектация, инак бо чӣ меган? Обогрев сидельник чӣ надора мутаассифона? Лук надора, чӣ хел дора? Фаҳмидам. Обогрев сидельник ман лук гуфтаистам. Лук ина пеш короче лук надошта. Ина пешаш шароитош тен бародаро. Метуне ба дили пир занг бизани. Падуи капа мешава агар чахчах ба ҳар моҳ чантаи бояд биспора? Охир абу ним шабтия ним халос 3 моҳ. Ина падуи ку бочо ним шабтия ним дигаш бо места. Ина бачои азиз. Ина бародаро мошинчаи тенҷ. Аллоҳ баракати насиб накад ки мехараш. Зимни балон, ледни балон. Бачо бача фромош накуне ки ин мошин газ бензин дора. Худо нигаҳдор, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран.